Парвардигоро, бандагонат гуноҳ карданд, шайтон фарибашон дод, аз гуноҳи онҳо бигзар. Парвардигоро, тамоми ғарибое ки дур аз ватан зиндагонӣ мекунанд, ҳамаи онҳоро нигаҳбон бош. Ту подшоҳи ҳамаи оламиёнӣ. Парвардигоро, тамоми маризое ки бо зикри истиғфор аз ту талаби дуо мекунанд, ҳамаи онҳоро шифо бидеҳ. Парвардигоро, барои бефарзандон фарзандони солеҳ насибашон.